500 донагӣ ниқоб ва дастпӯшакҳои резинӣ ба мардикорони бозори Гулистони шаҳри Хуҷанд тақсим карда шуд. Ин иқдом аз ҷониби кормандони шӯъбаи хадамоти муҳоҷират дар шаҳри Хуҷанд ва ташкилоти ҷамъиятии марказӣ ташаккули тарзи ҳаёти солим субҳи имрӯз ба роҳ монда шуд. Мақсад пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва махсусан коронавирус аст. Агар дастонамонро бесобун кунем, вай фоида надорад. Барои ҳамин ҳам имрӯз мо бояд барои ба ин беморӣ гирифтор нашудан иммунитети худро баланд бардоштан даркор. Вақте ки мо бисёртар чой менӯшем, он мисол гирем ҳамон вируси коронавирус ки аз гулӯи мо мегузарад, аллакай бо чой интихоста ба меъда меравад ки дар туршии меъда аллакай ин вирус нобуд мешавад. ва агар мо ҳар якамо гуфтаҳои табибонро иҷро кунем ба ягон хел беморӣ, на танҳо ба бемории коронавирус, балки ба дигар бемориҳои сироятӣ гирифтор намешавем. мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим бо корҷоёни ин бозор ба хотири аз пешгирӣ аз COVID-19 суҳбатҳои инфиродӣ ташкил намуданд. ба онҳо пӯшидани ҳатмии ниқоб, риояи масофа ва ҳамчунин шустани дастон пурра таъкид карда шуд. имрӯз ки ино дар ҷои ҷамъият ҳастанд дар хонаҳои мардум рафта ба сохтмонӣ машғуланд, каман бошад ки қоидаи риоя кардани масофа, қоидаи гигиенӣ, масалан дар як рӯз чанд маротиба шуштани дастҳо, масофа гирифтан дар байни якдигар ва дигар корҳое ки имрӯз барои хафи ҳамин беморӣ ҳаст, мо фаҳмонда додем ки риоя намоянд. имрӯз ин бемории ҷаҳони муосирро ба ларза овардааст. мо хотирҷамъ намешем ки шиддаташ паст шуда истодааст. албатта мо каман бошад ки дар як чанд ҷоҳо барои ҳамин пешгирии бемории коронавирус корҳои фаҳмондадиҳӣ бо ман ҳамин маркази машваратии омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ, кумитаи ҳизби халқии демократии шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадӣ карда истодаем, идома дода истодаем. Шодмон Каримзода 7 сол инҷониб дар мардикорбозори Гулистони шаҳри Хуҷанд ҳамчун корҷӯ фаъолият дорад. Мегӯяд ки барои пешгирӣ аз коронавирус тамоми қоидаҳоро медонад, вале новобаста ба ин ҳамарӯза барои дарёфти ҷойи корӣ ва маблағи зарурӣ ба ин ҷо меояд. 11 нафар аъзоёни оилаи вай дастнигари ин корҷӯи 35 сола мебошад. Коронавирус ба зиндагии мардикорони ин бозор низ таъсири худро гузоштааст. тарси моям фарзандамо сағира нишад гуфте собун қити дастҳои мешӯем, мана маска 4-5 та маска мегирам ки штоби мана вай нашавам, касал нашавам, фарзандам сағира нашавам гуфте мана чақи ҳаракат касодем худаи мо ай кунем, мана дастамой мешӯем, мана иҷа об, ами об моям сал вай шудагӣ, ами об моям қоқ шуда илоҷаш бошад, ами обам сал дастгирӣ кунанд ами ҳукумати вилоят ки даже ами баъзе вақт ҳавои гармӣ амиҷа мебинанд об ами об мехӯрем, бинед чӣ камай ин даҷа ҳеҷ набошад 1000 та мардикора ин об кам аст. чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тақсимоти ройгони ниқобу дастпӯшакҳо асосан дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бештар ташкил карда мешавад. Дилрабоз Сатторова аъзои ситод оид ба пешгирӣ аз COVID-19 мегӯяд, шурӯъ аз оғози моҳи май то ба имрӯз корҳои фаҳмондадиҳии ҳамарӯза дар ҳар минтақа сурат мегирад. Мақсад баланд бардоштани маърифати мардум оид ба тозагӣ ва риояи гигиени шахсиву эпидемиологӣ маҳсуб меёбад. имрӯз тасмим гирифтем ҳамроҳи гурӯҳи корӣ дар анамин Гулистон, дар анамин ваи бозори корӣ дар аминҷо гузаронем, чунки дар инҷо низ одамон зиёд ҷамъ омаданд ва бояд ки онҳо масофаро риоя кунанд. мана тибқи дастури супоришҳои муҳтарам Раҷаббай Аҳмадзода имрӯз мо ба инҳо ҳам ниқоб ва ҳам дастпӯшакҳо додем ки то ин ки онҳо чиро тозагӣ ва гигиении шахсиро риоя намоянд ва мо бегоҳ вақте ки корҳои фаҳмондадӣ ташвиқот тарғиботӣ мегузаронем соатҳои 7 бо ситод мегузаронем ҳар бегоҳ бо роҳбарии муаллима Оқилзода Зайнура Азимӣ муовини раиси вилоят дар он ҷо боз пагоҳ байни кадом халқ дар куҷо гузарондан дар он ҷо маслиҳат карда баъд омода мешавем. ҳадафи ташкили корҳои фаҳмондадиҳӣ ин дастаҷамъона мубориза бурдан бар вируси COVID-19 ҳаст ки имрӯз хушбахтона хавфу хатари он нисбатан паст шуда вазъи эпидемиологӣ беҳтар мегардад. сокинон аз ин вазъ набояд истифода кунанд, ҳатман дар кӯҷа бо ниқоб гарданд ва масофа бояд риоя шавад. гузориши Мафнушпур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.